тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ боз нафари дигаре бо истеъдоди ба ном фавқуллодаи худ чеҳранамоӣ кард. то худованда маълумотҳоро ман ай ҳазрати хизр мегирифтам, баъди устодон, баъд маълумот ай худованд гирифтам кардам. чизе ки ман дидам ҳамора гап мезанам ки ман худованд қатъи во хӯрдам. ки мо қатъи худованд во хӯрдам, як бора чандин боро рафтам. ин нафар шаҳрванд Шоҳев Бахтиёр нафарест ки истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ ӯро пештар ҳамчун маҳзгари сутунмуҳра, корманди маркази тибби Шоҳёр мешинохтанд. аммо ин навбат дар навори шабакаи телевизион пайдо шуданаш куллан мавзӯи дигар аст. бахтиёр Шоҳев чун дигар домулаҳои худхоҳн ки худ аслан намоз намехонад, бо паҳн кардани чунин суханҳои берун аз мавқеи тафаккури инсонӣ танҳо як ҳадаф дорад: баланд бардоштани нуфузи худ ва соҳиби маблағи калон шудан бо роҳи фиреб аз сӯистифодаи динӣ. ин ақидае ки ҳозир ман дар шабакаҳои интернетӣ гуфтам, мақсади ман фақат ҷалб кардани одамон буд ва як фоида ба даст овардан. ман дар ҳақиқат донишкадаи соҳибкорӣ ва хизматро буд кардаги ҳастам ва курси кӯдомуддати маркази ҷумҳурияти тибби халқӣ. имрӯз дар маркази Шоҳёр кор мекунам. ман ягон маълумоти диниам надорам. танҳо мақсади ман он буд ки ҳамин халқро як илоҷ карда, фиреб дода ба ин роҳ маблағ даромад кунам. роликҳое ки бо забони русӣ дар интернет ман мондам, онҳоро ман бо нияте мондам ки аз Тоҷикистон берун шунаванду ба назди ман, ба фикрҳои фавқулодаи ман ва ба назди ман тавбат ва зиёрат биёянд ва ин роҳ ман боз маблағкор кунам. ахиран мо шоҳидон будем ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе нашр шуд ва боиси нигаронии ҷомеаи Тоҷикистон гардид ва тавре ки ҳамааш мо шумо медонем, тибқи моддаи 8 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, рафтори шаҳрванд Бахтиёр Шоҳев ки заминагзори бадбинӣ ва хусумат миёни мардумро бо сӯистифода аз арзишҳои динӣ ба вуҷуд овард, дар ҷомеаи Тоҷикистон боиси ташвишҳо ва нигарониҳо гардид ва тавре ки мо шумо медонем, масъалаи мазкур аз диди мансубияти эътиқодӣ агар мо ба масъалаи мазкур нигоҳ кунем, амали шаҳрванд ин таҳқири муқаддасоти эътиқодии динии мардуми на фақат Тоҷикистон, балки тамоми олам аст, яъни олами ислом аст ва чунин тарзи тафаккур ва баён доштани андешаҳо дар баёни масоили динӣ ки дар тамоми сарчашмаҳои яъне ки эътиқодӣ агар мо нигоҳ кунем, масъалаи мазкур яъне ки бевосита таҳқири муқаддасоти динии мардуми олам аст ва чунин баёни андешаҳо дар баёни масоили динӣ ки дар тамоми сарчашмаҳои муътамад яъне ки манъ шудааст ва даст задан ба эътиқодот ва арзишҳои динӣ ки низои мафкуравиро дар ҷомеа ба вуҷуд меорад, ин боиси албатта ташвиш ва нигаронӣ аст ва андешаҳои зикршудаи шаҳрванд Бахтиёр Шоҳев дар васоити ахбори умма ба таълимоти ягон динҳои якахудоӣ мувофиқ набуда, куллан хилофи таълимоти тамоми адёни яъне ки осмонист. бинобарин мо фикр мекунам ки бо назардошти он чизе ки имрӯз дар расонаҳои иҷтимоӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ яъне ки андешаҳои он ишон нашр шуданд, албатта бояд иброз дошт ки ба дидгоҳи ҷамъбастии хулосаи афкори мо, андешаҳои мо фақат ба ду хотир аст, яъне ба хотири имиҷ ё имиҷсозиё ки худро матраҳ кардан, машҳур кардан ва дуввум ҳадафи ниҳоии он, тавре ки мо бо ишон ки ҳамсуҳбат будем, масъалаи ба даст овардани манфиатҳои молӣ ва иқтисодӣ аст. таъсири зиште ки имрӯз ба истилоҳ ин нобиға бо гумроҳиаш дар зеҳни мардум гузоштанӣ буд, агар аз ҷониби кормандони раёсати кофтгоҳи ҷиноятӣ вазорати корҳои дохилӣ пешгирӣ намегардид, воқеан ҳам хатарҳои эҳтимолиро ба вуҷуд меовард. пайнавиштое ки дар зери наворҳои ифротгаронаи Бахтиёр Шоҳев дар шабакаҳои иҷтимоии интернет ба мушоҳида мерасад, воқеан ҳам нигаронкунанда аст. бинобар ин бо пешниҳоди матлаби мазкур ба бинандагон ва сокинони кишвар муроҷиат карда хоҳиш менамоем ки ба ҳарзагӯӣ, қаллобӣ ва хурофотпарастии чунин тоифае ба мисоли Бахтиёр Шоҳев бовар накарда, ба ақлу дониш, фарҳангу ахлоқи асили миллӣ такя намоянд. ҳоло нисбати Бахтиёр Шоҳев дар асоси моддаи 462 Кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барои барангехтани кинаву адовати миллӣ, нажодӣ, маҳалгароӣ ва ё динӣ парвандаи ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ оғоз карда шуда, ӯ дар ҳабс қарор дорад.
мад на касали беморим, на касали рӯҳиям. Мад идеология ма фақат мақсад буд ки вақтам ҷалб кардана, сон кор кардам. Касеро ки ман ранҷ дода бошам, ба ин фиқри адлияи гумроҳии калонам ҳазорон бор бахшиш. Аз тамоми мусулмони дунё ман бахшиш мепурсам. Ба ин хатои бузурги кардагиам.